ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон саидов. Курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ баробар ба 149 сомони тоҷикӣ. мошинои фурӯшихтон дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp имода равон кунед. дар видеонавори имрӯза 11 мошини фурӯшии беҳтарин мошинои бародаро то охиша тамошо кунед. дастгири моро фаромӯш накунед. шахсоне ки бори авваланд ҳатман подписатсия кунанд, зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шида видеои моро тамошо кунанд. сарпарасти видеороликҳои мо ҳамеша як xb мебошад ки силкаш дар описиони видео шумо дастгири бародарам силкада бидроен хутона регистратсия кунед. тамом. این ролик با یاری ادین XB ساخته شد. در وقتی رجیستر در جای پروموکد سعیدوف نویسید 5000 روبل به شما بونوس میدهد. برای این بونوس رو گرفتن پورا رجیستر رو گذارین، در شاتون پل پرتوین، اتوماتیکی بونوس به شما میگذارد. سیلکش در اپشن ویدیو. یکم ماشین فروشی مرسدس سچکا پراستوی سالی برایش 1994 объем моторش 1.8 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензини холияй прастояй ҳама ҷоша объёмни кардагиянд. мошин ягон камбудӣ надорад, яксола ҳуҷҷат дорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархаш бошад 36000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 241000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикротонро нависед. сарпарасти видеороликҳои мо ҳамеша як xbet мебошад ки силкаш дар описиони видео шумо дастгири ҳам силкада бидроен хутона регистратсия кунед. тамом бародаро. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014 соли бароришаш 2011 объем мотор 1.7 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензини холияй яксола ҳуҷҷат дора, яксола танировка дора, монитор задни камера ҳамаша дора, самбуфер задагӣ маладёж некадагӣ. бародаро чихеле ки шумо дар суратош дида истодаин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 201000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Sedan соли бароришаш 1994 объем мотор 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензин газай яксола ҳуҷҷат дора. мошин ягон камбудӣ надора, солшам кӯҳна боша худаш свежияй. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархаш бошад 25000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 167000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ BMW тройка соли бароришаш 1999 объем мотор 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензин газай яксола ҳуҷҷат дора. автопилот сиделниёш обогрев кондитсионер ҳамаша дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш бошад 33000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 221000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ
Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2007 абиё мотор 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензин газай ҳама ҳуҷҷатош яксола муҳлат дорад монитор задни камера кондитсионер ҳамаша дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар нархаш бошад 43000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 288000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед шашум мошини фурӯшӣ ваз 21099 соли бароришаш 1999 абиё мотор 1.5 моториш инжекторай сӯзишвориш бензини холиай ҳуҷҷатош тамом шидагиай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад чихеле ки шумо дида истодаин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри санкт петербург нархш бошад 55000 рубли русӣ мебошад бо сомони тоҷикӣ гардонем 8200 сомони тоҷикӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед ҳафтум мошини фурӯшӣ шкода рапида соли бароришаш 2017 абиё мотор 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензини холиай монитор задни камера ҳамаша дорад кондитсионер обогрев сидельниёш автопилот ҳамаша 100%ай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри москва метро авиамоторная нархш бошад 500000 рубли русӣ мебошад бо сомони тоҷикӣ гардонем 74500 сомони тоҷикӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед ҳаштум мошини фурӯшӣ ваз 2107 бисёр бародаро дар комментария 07 нависта буданд ина бародаро марҳамат соли бароришаш 2007ай абиё моториш 1.6ай коробка передачаш механикай моториш инжекторай сӯзишвориш бензин газай яксола ҳуҷҷат дорад мошин ягон камбудӣ надорад чихеле ки шумо дар суратош дида истодаин маладёжни кадагиай айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 13000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 87000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед нӯҳум мошини фурӯшӣ некси дайву соли бароришаш 1996 абиё мотор 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензин газай яксола ҳуҷҷат дорад мошин ягон камбудӣ надорад моториш 100% краскаш қатӣ мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 15000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 101000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед даҳум мошини фурӯшӣ
Opel Vectra Bechka соли бароришаш 2000 объем мотори 1.8 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензин газай танировкаш ҳуҷҷатош ҳамаш 7 моҳи дигар муҳлат дорад кондитсионер монитор задни камера ҳамаша дорад мултирулай сиделниё абагиреф ҳамаша дорад мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархаш бошад 37 000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 248 000 рубли русӣ мешавад боз савдоам мешавад телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.